ассалому алайкум дӯстон, апаҳо, хоҳора ва тамошобинони шабакаҳои интернетӣ. Айни ҳол қарор дорам дар бозори Корвон тарафи Корвонсити Аптои Рият дар дуконе ки аз тарафи соҳибкор ламираж резинкаҳои якрангу гулдор ба фурӯш гузошта шудааст, хостам як навороиро пешкаши шумо намоям. Марҳамат, тамошо кунед. шумо бошед дӯстон, наворо то охира тамошо карда лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва агар тавонед то қадри имкон наворо ба дигарон низ падилитсия кунед, то дигарон аз наворои мо огоҳ бошанд. биёед акнун марҳамат наворо якҷоя тамошо мекунем. дӯстон ва подписчикони муҳтарам, ламираж резинкаҳое ки шумо дар навор дида истодаед, ҳама ин ламираҷҳои навинка буда айни ҳол аз тарафи соҳибкор дар болаи гулҳояшон бо сангчаҳои махсус дизайнерӣ карда шуда ба фурӯш гузошта шудааст, ки дар як либос нархи ин гуна ламираҷҳо 180 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. инҷо тамошо карда бинед, аз як нусха бо чанд ранг ҷудо карда шудааст. чизе ки шумо дар навор дида истодаед, ҳама инҳо дар як нарх буда 180 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. ва агар касе хоҳиши зиёд харидорӣ карданро дошта бошад, аз нархи дона ҳам арзонтар мешавад. суроғҳои мо бозори Корвон тарафи Корвонсити Аптои Рият. ё ин ки ба рақамҳои дар экрани ин навор буда ба тамос бароед. мо бошем ба зангҳои шумо озодона ҷавоб медиҳем. Доставка бошад дар шаҳри Душанбе ройгон аст, яъне бепул. қисми дигаре ки аз ин дукон ман ба навор гирифтам, паплинои доингои якранг буда, ки бо чунин нусхаҳои зебо дар болои ин гуна материалҳо нусхабардорӣ карда шуда ба фурӯш гузошта шудааст, ки дар як либос 170 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. ва агар касоне ки хоҳиши зиёд харидорӣ карданро доранд, аз ин ҳам арзонтар мешавад. қисми дигар бошад ламираж резинкаҳои якранг буда, бо сангчаҳо дизайнерӣ карда шуда ба фурӯш гузошта шудааст, ки дар як либос 170 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. ва агар касоне ки хоҳиши зиёд харидорӣ карданро доранд, аз нархи дона ҳам арзонтар мешавад. бинед ки инҷо якчанд намуд рангаш ба фурӯш гузошта шудааст. дар қисми дигари навор бошад, ман тавонистам боз якчанд намуд паплоноро ба навор гирифта ба шумо нишон диҳам. инҷо бинед ки якчанд намуд нусхааш ба навор гирифта шудааст. ин паплоное ки шумо дар навор дида истодаед, ин паплонҳо сифатҳои пилагӣ буда нархи як либос 120 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. дар охири навор бошад ба ҳамаи шумо дӯстон тавсиятиву хонаободӣ ва ризқи фаровониро таманно дорам. Хайр. То наворҳои навбатӣ.